ҳамидёрон азиз, салому алайкум. 7 августи соли 2023 мебошад ва қарор дорем дар шаҳри Душанбе дар ҳавлии ман. Мана шафтолуҳое ки ман ба шумо нишон дода летни обрезка кардаги будам, гуфтам калон мешаванд, ба пухтан сар кардан, мана пухта истодан. Шафтолуҳои сурхаш тамом шуд. Ин тараф лучак буд, мана сурх ду дона мондааст. Хайнашам насиби кадом бошад мехӯрад. Ва ман ба шумо ҳозир оиди ҳамин шафтолу як бор рафта чинда ба ҳазур характеристика метиҳам. Як мечинем, мана наш мулоим шудааст, мечинем мана ва рафта чӣ гуна шафтолу буданашро ба шумо характеристика медиҳам. Мулоим тарафшро ёбам ман. хай ҳозир бо ягонта мулоимашро меёбем, мерем характеристика метиҳам ба шумо ки чӣ хел ин шафтолуҳо шудааст. ҳамдиёрони азиз, давом метиҳем наворро аз баҳодии шафтолуи Альберт. номаш Альберт мебошад. ин шафтолу дарахташ пайванди яксола аст. баҳори гузашта пайванд кардаги будам, ин баҳор баст ва бинед ки қариб чини пиёла шудаасту, лекин аз сабабе ки дарахт неҳолаш яксола асту ман мевашро бисёр монтам, на иқадар нашуд калон. ин калон мешавад, анам қадаре мешавад. худо хоҳад соли оянда ҳамина мо дарё мекунем, калон мекунем. имсолам майдани мана бинед қариб ки чили пиёла шудагӣ ва ҳозир мо инро пӯст мекунем, аз донаш ҷудо мекунем. кани донаш ҷудо мешавад ё не? бисмиллаҳи раҳмони раҳим. ин пӯст мешавад, ин пӯст мешавад, ин баъд аз пӯст мешавад. ҳозир аз сабаби он ки ин салакак хомтар ҳолам мулоим нашаст, ман инро хай хулоси гап ки шафтолуҳо ҳамаш пӯст мешаванд. аз донаашон ҷудо намешаванд, не ки пӯст шуданда ҳамаш пӯст мешавад. вақте пухт мулоим шуда ҳамаш пӯст мешавад ва мана мо ҳозир мешиканем, аз донааш ҷудо мекунем, мебинем ки аз дона ба ҳазур ҷудо мешавад ё не. мана марҳамат, аз донааш бемалол ҷудо шуд. мабинед, гармашро бинед, мармелад борен. ин бениҳоят шафтоли бомаза аст. худо хоҳад 1-2 сол пас ман ниҳолашро зиёд мекунам, чунки аввал дар замин нишинондан дар кор, 1 сол мегузарад пайванд кардан дар кор, ба 1 сол паси дигар ба фурӯш баровардан дар кор, 1-3 сол мегузарад. набинед шафтолу чӣ хел бомаза аст. инро мехӯреду роҳат мекунед. ҳамдиёрони азиз, дар хонаҳоятон танҳо ва танҳо хушсифат дарахтҳоро парвариш кунед. бесифаташ дар кор нест. ва ман худо хоҳад насиб бошад 1 ҳафта пас Турсия рафтани сафари корӣ дорам. оиди ёфтани ниҳолҳои беҳтарин меваҳои хушсифат, аз он ҷумла шафтолу, бодом, нок, себ, биҳӣ, писта, асосан писта, мандарину апелсин мебинам ин дафъа худо хоҳад, киви. ҳамин ниҳолҳоро ман худо хоҳад пайдо карда баъд зимистон аз шумо мухлисони муҳтарам дархост қабул карда маблағҳояшро ҷамъ карда рафтам мебиёрам барои шумо ки дар хонаҳои шумо беҳтарин меваҳо бошад. соли гузашта мо оварда будем, кам ба хатогӣ роҳ додем. имсол худо хоҳад ба хатогӣ дигар роҳ наметем, барое ки ёд гирифтем, аз хатогиамон мо дарс гирифтем. дар транспортировка овардану тақсим кардан имсол худо хоҳад бехатогӣ мекунем. анахел шафтолуи Альберт. мана ҳамдиёрони азиз, донааш ҷудо мешавад, пӯсташ ҷудо мешавад ва чунон ба маза аст ки монтан гиред. ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи ангур ва бог бошед.